ассалому алайкум тамошобинони канали Маъмур Азия, хуш омадем ба канали мо. Имрӯз мо қарор дорем дар ноҳияи рӯдаки деҳаи Тубек, фермачаи акаи Абдуғаффор буқа ва ғуноҷинҳои тоза шведӣ омадагӣ аст. Бародаро, ҳозир ҳаминора мо наворкунӣ омадем. ҳозир инора якта берун баромада бироварда, яъне берун бироварда якта нархҳошона гап мезанем. бетоқат нашида навора то охир тамошо кунед. Яктаи лайка монда пурра навора тамошо кунед. бародаро, бинед чӣ қадр буқои базеб омадагӣ аст, тоза пародавуш, ҳамаш аз якдигарша зурай. бародаро, ира бинед, корпуса иша бинед, ғавсиша бинед. бародаро, анаи сементал, анаи бо ғуноҷинои швед. Ино мумкин ки буқаам рафтагӣ боша, барое ки дуруни подада гаштагия. бародаро, анаи швед бо усунда буқачаҳои майдатараш ҳаст. ҳозир ӯ клеткаам гузашта. аввали агарам хеле нишон метавон бародаро, баъдан берун бироварда якта нархҳоша гап мезанем. бо ҳамин хушрӯ карда мебинем да рагардияшро дигару дигарша. гапа бисёр намекунем бародаро, ҳаминҷа як эълончаро дорем. драбилкои партияи нав омадагӣ аст. аз фирмаи Алтимур истеҳсоли Ӯзбекистон, яке аз бақувваттарин драбилкаҳо дар Осиёи марказӣ ба ҳисоб меравад. бародаро, 24корчага, молотокдор, маховикдор, мотори 3 киловатташ хати, 3000 оборот, алафи тар, алафи қоқ, гандум, ҷав, ҷугори маккара донаш, ҷугори маккара бо суташ, без сута, ҳамин чӣ чизе ки мол мехӯрад, ғузопҳои хора, ягон алафҳои бегона фарқ надорад. бародаро, ҳамин чӣ чизе ки мол мехӯрад, ҳамаи чиза майда мекунад. беҳад бақувват аст. оҳанои гирдиш ғавси 1 сантиметра. хоб функсияи самозащита дорад. ягон чизро нодуруст партофтен, ягон рӯз шед 4-5 секунда худша мекуша. бародаро, нарх навои драбилка 3900 сомонӣ, доставкаш ба тамоми Тоҷикистон ҳаст. баъдан резино ҳаст. резино барои таи молҳо, барои зимистон хунук нагзарондан. размери вай хоб паҳмиш 1.10, дарозиш 1.85, ғавсиш 2-2.5 сантиметр. ғайр аз ино ҷодуҳои дастӣ дорем, ваям истеҳсоли Ӯзбекистон. корчош алмазӣ мешавад, занг намезанад. беҳад удобӣ. нагрузка умуман нест. барои одами алаф майда кунакта умуман нагрузка намешавад. наворша дар экран дидестен. нарх навои вай 900 сомония, доставка ба тамоми Тоҷикистон ҳаст. бародаро, ана акнун буқора як бор инора ай пеш мегирему, баъдан нав буқои майдатар гуфтем ки вайро дуруни инаи молхонада як бор мегирем, баъд якта берун мебурорем. бародаро, анаи ай пешш и ғуноҷии сина кадагия мумкин ки буғуз боша, ҳозир бо аниқ мекунем. бародаро, буғузи наздики агар буғуз боша, мана ай пеш як бор тамошо кунем, ҳозир берун мебурорем. инаи сементал, манаи швед, инаи майдатарои гуфтем ку намино. ҷаддута деонаш аст, ҳозир мегирем ваям. ина бародаро, пародара бинед, ғавсиша бинед. беҳад зурош омадагӣ. мана иш миёндароз почоқ ғавс. мана қафошам тамошо кунед. тоза парода барои бастан, барои наслгирӣ. ина марҳамат. инош мана карпато.
ана якта ангусам ҳаст. Баличкаи ангус боша, ина марҳамат. Анаи карпато мана. ина бародаро бисмиллоҳ кардам, мололо бировардана сар кардем. Мана якам аями ғуноҷини шведи тозаи буғуз. Буғузи сари сина будааст, буғузи наздик. Иншоалло мегирен. Тақрибан ҳами ямоашам намонда ира. Ямоашам мондаги нест. Хурду хӯрок саломатиш ягон камбудӣ надора. ҳамҷоя стойка буқабоҷӣ. хушрӯ тамошо кунем бародаро. барои молкунӣ беҳтарин вариант мана. весшам беҳад веси зур худ. Нарх навош 28 000 сомонӣ будааст. боз ҳам муомила дорад, даставка дорад. Рагардиёша бинем мана. харидорои аниқ, ина марҳамат. дии мол буқай бародаро. буқаи шведӣ. Дандони калон оли бировардаги нестай меган. рагардиёша тамошо кунем. хурдан саломатиш ягон камбудӣ надорад иншоалло. настойкаша ҳамаи ҷоша тамошо кунем бародаро. хуб, нарша чанд мемонем оҷи? 25 монем меша? 25 000 сомон. 26 гуфтеса, 25 000 сомонӣ муомила даставка ҳаст. тамом. тамошо кунем рагардиш. ҳам тез бигирем, мол бисёра, ами видео дароз нашава барои ҳами бародаро. хоҳишмандо бемалол метавонанд омода ай пеш дида харидорӣ кунанд. бародаро анаи моли сеюм, яъне буқаи шведӣ. дандонша як бор бинем. ай биниш буқа. ина оли дандонои калон бировардаги нест бародаро. шида кашид. як бор рагардон. на рагардиёша тамошо кунем бародаро. иш сеюмшай барои наслгирӣ, барои бонӣ беҳтарин вариант. нархша бугоҷи, нархаш. ишам ҳам 25 000, боз муомила дорад, даставка дорад. буқози ма дидестам дар телефон майда тофтеста бародаро. барои ҳами хоҳишмандо метавонанд ба ҳузур омода ай пеш бибинанд. калони майдагиша биёем бибинем, баъдан харидорӣ кунем. ҳоли буқор ай пеш надида бародаро, хеле ҳар хел гуфти урусо чиёша наброрем. хулосаша биёем бибинен, баъдан чӣ кунем. иншоалло ҳамин нархош весоштам туғрӣ карда метиҳад. нархоша муомилаи хуб дора ҳамаш. анаи сеи мол буқаи сементал иша мебурорем аку. анаи бародаро моли чорум буқаи сементал. ин сементало весошон вазми меояд барои ҳамин ӯзи. хоб ҳами килои гуфтагиша чӣ мекунем? ҳисобша гирифта мегирем бародаро. 500 кило вес дорам. тамошо кунем бародаро. паҳмиш мана. и хел гардон оҷи. на хел бараки. мана. вазн зиндаш 500 кило. нарша бугоҷи. 27 000 сомонӣ муомила даставка ҳаст. касе ай пеш диданӣ боша, ина бемалол. моли рақами 5 бародаро буқаи ангус. хича сурприз кард ки биро ку. бародаро. палечкои ангус, ина марҳамат кунед. ишам хурдан саломатиш ягон камбудӣ надорад, 100%. беҳад шӯракай. тақрибан вес чанд қайра? мумкин ки таи 400 ҳам бигем страховка. 400 зиёдтар? тамом. хай бо мебинем да. иншоалло ҳамин нархоша весоша туғрӣ карда метиҳад бародаро. нархша гап зан оҷи. 24 000 сомонӣ муомилаи хуб дора бародаро.
бемалол савдо кардан мегирем. Бемалол. моли рақами 6 буқаи сементал ишам бародаро. Балечкои сементал ина марҳамат. иш бо айваштам калонтар, миёншам дарозтар. хурдан саломатиш ягон камбудӣ надорад. беҳад буқаи бақувватай. ино аҳлидам аҳл мешавад бародаро. бемалол бонӣ кардан мегирем. тақрибан весиш тақрибан веси чанqa? 500 кило тақрибан весиш. хоб, нақша бугоҷи, нақша. 26 та бугем, боз муомила дорад. Бемалол савдо кардан мегирем бародаро. савдош бемалол аст. муомилаи хушрӯ дорад. моли ҳафтум буқаи шведӣ. моли гусала, дандонош ҳамаш дандонои гусалагиш. ина бародаро тамошо кунед. хоб, хурдан саломатиш ягон камбудӣ надорад ишам. тоза шведӣ барои наслгӣ. ҳамҷа як бараки биқа боҷи. як стойкаша бина. мана бародаро тамошо кунед. тақрибан вес ча гап зан. 350 кило боло бародаро. тақрибан весиш. нархи навош 22000 сомонӣ. боз ҳам муомила дорад. бемалол савдо кардан мегирен. ҳаму гап. савдош бемалол ай. гуфтестем ки ҳами такрор гуфтестем, ҳами нархоша весишта туғрӣ карда метиҳад бародаро. моли ҳаштум. ишам буқаи шведӣ тоза. ишам дандонои гусалагиш қатия. ишам дандонои гусалагиш. хоб, хурдан саломатиш ягон камбудӣ надорад. шӯрак, пӯчоқ ғавс, миёндароз. хоб, нарх навош 19 ҳам бугоҷи. хай 19 ина. 19,000 муомила дора. муомилаи хуб дора бародаро. гуфтестем ки бемалол савдо мекунед. иншоалло муомилаи хуб карда метиҳад. савдош бемалол. хоб, дигароша намеброрем бародаро. хоб, ина ё нархоша як бор гуфта бигзарем. 16 я 17 16 ним 18 ним ина нархо айда бародаро. 17 ина инош савдо кардан мегирем бо бародаро. кадом мол маъқул шид скриншот кунем партоен WhatsApp да. анами мол маъқул шид харидорум биген. бо нархоша гап мезанам, савдо мекунен. иншоалло савдотона туғрӣ карда метиҳад. ози ина сетта ғуноҷинои шведӣ аст. ҳавоёра меброрем. ҳавақати видеора ҷамъбастӣ. сетта ғуноҷинам брорем як бор. бародаро моли рақами 9. ғуноҷини шведӣ барои молкунӣ ина. балечкои швед марҳамат. беҳад моли калон. устухон ғавс. тақрибан як 500 кило вес дора бародаро. ё ҳами чида гаштагиян дорни пода. як буғузи мумкин рафта боша буқа, мумкин рафта боша, вале аниқ нест. нарх навош 24000 сомонӣ. боз муомила дорад, даставка дорад. савдош бемалол. хеле гуфтестодем. марҳамат. анаи моли 10 буда. агар ай рақам хато накардаги бошем 10 шай. ин ғуноҷини шведӣ буғуз бародаро. 2 моҳа буғуз ина марҳамат. барои молкунӣ беҳтарин вариант. хурдан саломатиш ягон камбудӣ надорад. 100% иншоалло. якум гусалагишта буғузай бародаро. хоб, нарх навош 25000 сомонӣ. муомила даставка. савдош бемалол. бемалол савдо мекунем. ина бародаро моли 11 буда. ишам буғуз гуфтеста бародаро. иш бурала швед қати мумкин чорнапёстр гибрид шида бошад. беҳад моли калон. ғуноҷини якум гусола ишам. буқа рафтагӣ 2 моҳа гуфтена. 2 моҳа буғуз будааст бародаро.
ина барои молкуно беҳтарин вариант. Нархи чанд пул ира? 26000 сомонӣ. боз ҳам муомила дорад, дастафта дорад бародаро. бародаро ина хурданашонам як бор бинен охири видеода чӣ хел мепечонад пресси бедара. шведора бинем бародаро. касе бигира иншолло. ана ишам аста бародаро. ира набравардему бинем ишам. найда манги гуно ҷино бародаро. иш бугуз. хоб ишам бугуз буд. якташ номаълум буда хулас айдум бромад. ана иш сементал бародаро. печонданаш бинен. ана ду буқаи шведи калон. ана бугузи наздики сари сина швед якум гусола. ина марҳамат бародаро. ина буқое ки нав дар ҷошон нишон додем ку хурданошам бинем бародаро. 100% бародаро навора дар ҳамиҷа ҷамъбаст мекунем. касе навора то охирша то ҳамиҷаро тамошо кард дар комментарий рақами 88 бинависен чанд кас то охир тамошо кардагиша бифаҳмем бародаро. якдаи лайк монен ҳатман. аз канали мо дур нашавед ва касоне ки дар канали мо подписатсия кардаги нестанд ҳатман подписатсия кунед бародаро. наворҳои ҷолиб ҳоли аз пеш аст. саломат бошем бародаро.